Лайкоро мемонем. Хуш омадед ҳамакаса. Яъне бо хоҳиши худат, хоҳарҷон, ина эфира сар додам. Ва алайкум вассалом, хуш омадӣ. Марҳамат, лайкҳоро мемонем, ай боло мегзарем. Ҳамакаса хуш омадед. Се одам, раҳмат барои лайкотон. Некем пухтупаз не. Як соата ягон чи пухта мешавад, некем яке мембра эфир. Ай эфир боварӣ нест. Барои мо фақат суҳбат. Чор одам, хуш омадед ҳамакаса. Одамоамаш навистести ну не. Чор одам, панҷ лайк. Тоқа як одам навистай. Навистагиҳои дига омада нест. Хуш омадед дар сайти J01. Раҳмат барои лайк. Ҳама каса хуш омадед. Апа, ҳами интернето ҳами хела ягон нағз гирен. Ҳами интернетон ҳами хела ягон нест, нағзаш ҳами бо и нағзи нағз шумо интихоб кардагим, хоҳарҷон. Муборак шава, апаҷон. Раҳмат. Мо нағзи нағзша интихоб кардагим, набоша мехали аида бо гандоша. Салом, мардум, хуш омадед, додар Беҳрӯз. Созӣ, хубӣ? Ва алайкум вассалом, хуш омадед. Шавҳари ма касе надона, Солиҳ Ҷураевай. Ассалому алайкум, лайка гирен. Раҳмат, Осияҷон. Раҳмат, дугон, хуш омадед. Салом, Язнаҷун мега. Одам неким кам меояд. Барои мо эфирро хона мекунам. Меҳнат карда эфир мекунӣ, одам кам меояд, баъд намекунам. Ҳамун группаро бугӯ, ки ай хобтон бихезед, бугӯ. Осияҷон. Хуш бошед, апаҷон. Шукри Худо, соз, ҳамагӣ созен, иншоалло. Ва алайкум барсалом, хуш омадед. Язнаҷӯ, ягон интернети нағз биёвен, админ када. Ҳамин нағзш ҳамин, хоҳарҷон. Ҳозир худаш биёя, ба як хона бигирем, як садбар ба уҷада нағза. Насиб. Осияҷон, сози, хубӣ, мега Саид. Ман нестам охи, худшона гуфтум, ҳамира гирифтиянд. Беҳтарин дӯсти азиз. Супер. Раҳмат, додар. Шамолаки баҳорӣ. Ҳаво гарме, ки нав як ду соат пеш, 3 соат пеш рафта будем Саховат. Агар гарме, ки боис банкоматҳои Тоҷикистон кор намекунад, безор мешавӣ. Банкомат ба банкомат. Худованд то соли 2022 хонатон кунед, моро дар хона дроён фарёд кунед, миё. Майлаш, додарҷон, гап нест. Омин, раҳмат. Партофтам ссылка тона. Раҳмат. Хумам партофта будам, чё-то ваён омадестиян. Бирам, насиб боша, нормальный ш меёвам. О, салом, Манижаҷон. Ваалайкум, апаҷон Тахмина, хуш омадед. Апа, эфирҳои пешинатона ёд кардам. Насиб, ай садбар хона гирифтем, эфирҳои пешина мешавад. Салом, хуш омадед, дугонаҷон. Светной, ручная работа. Саидҷон, хубӣ? Шафтолу кофтестӣ? Осияҷон, марам дидестӣ? То биёвем. Ҳаштум лайк. Раҳмат, дӯстои азиз, 12 касем, ҳашта лайк. Лайкҳоро монед, касе ёдаш бароварда. Хуб ҳастӣ, Саид мега, саломат бошӣ. Салом, ваалайкум, апаҷон Шукрон, хуш омадӣ. Акай Солеҳ, созен, акаҷон, иншоалло, мега Беҳрӯз. Не, дилмам монд, ай шафтолу ковирам якта ёфтум, соҳибуш будай қати ду кака. Нӯҳум лайк ай ма. Раҳмат барои лайк. Худо тез хона харен, ай солаҳай, ай сола, ай садбаргай. Ҳама каса созен? Шукр, мо соз. Привет, народ, мега опасный человек. Хуш омади, опасный человек. Шумо, Саид, я опасный человек. О, шумо опасный человек. Набуридед бо удав наомадед эфирда, набуридед. Зулияра мегум, Осияҷон мега. Ё хай, темаи хучона гап задестия. Салом. Оҳой, хоҳари ман чанд қабуд набуд. Сози, хубӣ? Бачаҷон, созай? Чӣ кор кардӣ? Чӣ гапай эфир? Ай Лола навистум, сола рафта. Хонаи фурӯшӣ, салом. Беҳрӯзҷон, сози, саломатиҳо хубай, мега. Раҳмат, созам, худо сози, хубӣ? Ключ те додум та дугон ключ. Свети, алейкум салом. Одам камон бо. Худованд соз бошед ҳама каса. И қадам гирифтум а Ютуб ки нашид. Баъде и қадам меидгардак да гаштум, гохам гаштагӣ ҳозир ба шуд номадагия телефон бигирӣ. Да идо гашти, пеша идо кам кам набудӣ, ба да идо вообще набудӣ. Фаҳмо, даракша ёфтем. Шукри Худо, соз, ака, гаштем ай канал даи канал. Соатҳо ҳечи ҷамъ шидан. Ҳо, як 400 соата ки дига дар корай кӯя дастгирӣ кунед, ягон та хайр кунед, плейлистомо бимонед. Дунёи армон, хуш омадӣ, хоҳарҷон, созӣ, хубӣ? Раҳмат барои лайк. Ман ҳамин ҷаём. Майлаш, апаҷон. Салом алейк, апаҷон, созӣ? Иншалло, иншалло ки мо созем. Худат нағзи, созӣ? Хоҳарҷон Дунёи армон, шоира момад бумра, куҷо бирам, ҳастӣ? Ман ҳайрон шудам, эфир кадестен. Чӯ ҳайрон мешӣ? Закрепить ки подписчик ои тиллоита бугӯ, обуна шаванд. Ана ки ман закрепить а наметавонам, дугона, дар иҷо я телефон дорам, уҷода метавонистам, иҷода наметавонам, мекушам да. У дафъа як каса закрепить кунам гуфтам, куштим эфирма. Беҳрӯз аку, омӯхта шав, ман ҳама ҷода ҳастам. Пандасози ҷунамарг, мега опасный человек. Эфирта мемонам, рафтан гира, сари бачамам мерам, мешум. Майлаша, майли, дугонаҷон. Алҳамдулилло, созм, апаҷон. Худо ҳама вақт соз бошӣ, хоҳарҷон. Манам роӣ карданиюм, мардакум вақт надорад ки роим кунем, роӣ кунем. Илтимос, ҳамакаса канали мара хабар гирем. Ой, на, канали дугонаи мара хабар гирем. Влогҳои беҳтарин дора. Опасный, раҳмат, созм, худат созӣ, хубӣ, мега. Шоира, ҳар ҷо бошӣ, кал бошӣ. Салом созен апаҷон, чӣ ҳол дорен? Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, Салмон Форс. Гаштем ҳаминҷода майда майда дар ҳами шаҳр. Шукри Аллоҳ соз. Монетизатсияда мегум роӣ карданиям. Уже буд кади соатора? Молодец. Айморам я бало када буд кохия ису ису. Ссылкамона гирифта закрепить куда тагои чиёд видеоот. Беҳрӯз дафша кал нагӯ. Шоира каналта намефурӯшӣ? Апасни худо ҳамавақт соз бошӣ, мегӯяд Шоира. Ҳама бирафт ку. И шоирара движенияш созай ҳози ису-усу мекунад. Ҳо буд шидан дина мардак ман мегум ждать ки роӣ мекунем охи. Не, намефурӯшам. Нафурӯш, монетизатсия гирон ки тамом. Салом алайк, ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, тоҷикбача. Эфирам мени хола? О, эфирам менем. Ҷиян. Ассалому алайкум, 16-ум лайк. Раҳмат, Зайнаб, барои 16-ум лайк. Худам наметонам, агане заявка роӣ мекунам. Э, худат метонӣ, кӯшиш ками пур кама чира. Салом апаҷон, созин хубин? Меша Омина Алимова соз. Шумо нағзин, созен хоҳарҷон. Шоира пирак идоф ранги ма серьёзный қапидӣ. Апай Шукрон нигоҳ дора. Ютуб худаш чизе роӣ кадаст ки монетизатсиятон гирён кунед. Беҳрӯз ёқол. Ёқол. И дарахтҳо ягон мева доранд ака апашка? Не, бояд тута и тута тути бемева хай зардолуро худтон медонед, канда хӯрдагиам будако. Ҳечи надоранд ё. Беҳтарин агане. Шоира ту ҳами чира метонӣ кал ту балои. Салом апаҷон, созен хубен? Фаризабону созай, шукронаи худо соз. Фахриддин хоҳарҷон, худот сози хуби? Фаризаам шукронаи худо созай. Ва ёро ӯҳои ӯ хонаи ӯ тарафангида маҳкам кардагем. Иҷа эфир кардастем дар балкон. Беҳрӯз ова аки доллар кор мекунӣ, иҷа ку чӣ гапе меша? Апаҷон Рухшона ёқол. Апаҷони Рухшона ёқол мега. Зайнаб мардак мардакат созай ҷура. Куҷо давида рафтасти Зайнаб? Додари бемеҳр Беҳрӯз хубӣ мега. Осияҷон, Беҳрӯз не бешӯхӣ метарсам, агар не барвақт роӣ мекардам. Раҳмат барои конкурс. Саломат бошӣ. Саломат бошӣ, тоҷикбача. Тоҷикбача бурд кардагӣ буд торта. Саид буромадӣ? Буромад ба фикрам вай. Э, я биби видео тамошо ку? Ҳастай ку пур чӣ роӣ кардам, ёд мегирӣ. Рубл қавша канди ака доллар да кати айма я интервю биги доллар кор мекунӣ, мардум мара кофтесия. Мардум Беҳрӯза кофтеста будиям. Ба блендери пухтупазои хонагӣ мороженое домашний кардем, кати мардакам ай хӯрданаш сер намешай. Ҳами орзу доштем я блендер бубурум, я блендер набуридем. Хай насиб кун одамои буридагина. Апаҷон Осия, шукри худо соз, шуморам созен иншоалло мегӯяд. Ссылкатон группада партофтам админка. Раҳмат, раҳмат Осияҷон. Торта бурд кардем, не ки сумша гирифтам. Мамад бумра и блендер мега кал плендер. Тоба, Беҳрӯз нав дидӣ? Май балкон гап задестам, ягон кас бибина, нагӯй девона. Беҳрӯз, агар тра интервю кунам, дар каналам партом, ҳама отписаться мекунам, мегиреза каналма, ба пагаҳа маҳкам мекунанд. 13 одам шуд, 16та лайк. Одамои навомадагӣ, хушомадед, марҳамат. Подписчикои тиллоима, ай ами қашам мемонам. Баъд чандта подписчик дорӣ, Шоира? Чандта подписчика дорӣ? Ҳар рӯзем видео мепартоӣ, медурам, хонаро мебинам, бо мебурам. Шоира, тира да мардакат бикша, ҳоли зорам кун, интервю наметимад. Соатом и даф тез ҷамъ шид. О, Нисо Асоев, хушомадед. Мага мага 17-ум лайка биқаб қапидем. Раҳмат барои лайк. Хушомадед ҳамакаса, дӯстои азиз, подписчикои тиллоим. Як соат эфир мекунем, агар намбурда ним соат. Бега ҳатман ки бо влог мепартоем. Мегӯям, ки дар канали эзира реклама бихаре, сообщество монӣ, соатҳо дарав ҷамъ мешава, амуда бимонем, чун канали Фаризара. Беҳрӯз, ман ай ту интервю намегирам, подписчикои ман фақат хона парто мегӯянд. Бо какой конкурс мекунӣ? Бо кай конкурс менӣ? Дига конкурс намекунам, конкурса бас кардам, банкрот кардам шавҳарма ай ҳами конкурс кунира. Насиб кай ки Ютуб коркун шуд, анамо айн ба конкурсҳои дига хел мекунем, конкурси тор не, дига хел конкурсҳо насиб боша, конкурсҳои аҷоиб ба придумать карда мекунем. Ҳоли бе марам хона арзон партом, хонаи арзон партом. Як бор буридем, дига мазахарак шидем. Иншолло, кай ки Ютубам пулкоркунак шид, қарзиёма буд кардем, баъд бо конкурс ташкил мекунем. Хонаҳои фурӯшӣ дарав ҷанг ба ҷанг фарёд мекунад одамура, карате задеста. Манам конкурса сар доданиям. Сар бите охи, соатото буд кардӣ, ҳама чиро буд кардӣ. Як бор конкурс ки одамои хона харида, ха, хона харида наметавонанд, дар конкурс иштирок карда метавонанд ку. Исфара тенҷиай? Иҷа чӣ гапа? Ягон кас Исфара омад, ман надидам. Тинҷа, а, Исфара, хушомадӣ, Исфара додар. Ман надидаиста будам, та ина нав дидам та. Ваалайкум вассалом, хушомадӣ. Байрақи Қирғизистоно партофтӣ? Киро партофтӣ? Спонсор дорум, айшоти худм не. Ҳохе, о, Исфара 88 амиҷа, ина нав дидумша. Шоира, ту конкурсда киртаи дридагита намонӣ, чӣ мемонӣ дига? Конкурс менем, чиба небдай? Намекунем дига, бас кардем, ма конкурс намекунем, басай. Насиб кай ки Ютуб пулкоркун шуд, ана муайян ба мекунем. Ҳамаи одамое ки моро дастгирӣ мекунанд, айвайда ҳар я ҳар моҳе ҳамаи одамо, ҳамин подписчикои худумда, ҳамин касе ки бисёр дастгирӣ мекунад, ҳамуда як торт, як торт карда метиҳам, ӯ хубай. Беҳрӯз, куртаи дридагим да худм дар корай, калучои бобима мемонам. Ассалому алайкум. Хуш омадед ҳама каса, раҳмат барои лайк. Беҳтарин. Салом алейкум, созен ҳама каса, хуш омадем. Хуш омадӣ, додар Фаррухшоҳ. Созӣ, хубӣ? Пешравиҳо чӣ хелай? Салом, апай Манижа. Ва алейкум басалом. Видеоклипро баъди Манижаи давлата мондӣ. Ман ин вақтҳо комментария намемонам. Ҳамиқа мегӯм, эфир дроира бас менам, во наметонам. Шукри Аллоҳ, хуб соз, шумо созен, апа? Шукр, мо ҳам созем. Эфирора мебинем, медавом. Ҳо, бидав. Мебинем обязательно. Как соатҳом бучид, монетизация гирён шид, пула гирифтем, ба менем. Созен, апаҷон? Шукр, мо соз. Шумо созем, додар видеоклипро? 24-ум лайка биқаб, апа. Меҳмон намешен, чӣ ба? Рости гап, мешам меҳмон ку, мерам, оне ки бисёр вақт комментария намемонам. Не, басаш мекунам, ака монетизатсияра гирон кунам, канала срочно мефурӯшум. Пешравӣ соз, 3 моҳда $3. Пешравӣ соз, 3 моҳ да $3. Во пешравии мо. Ман соатҳоу дига дигашта чӣ кор дорум? Гуфтум менем, значит менем. Мада сум мефура, киртаҳои нав буромадай. Накуненам, одаморо ҳавасманд кунен, охи бо одамо бисёр мешаванд, просмотротон мехезад. Дастгирӣ кунен кам кам морам охи. Дар 3 моҳ $3 кардӣ? Фурӯшҳо чува иқа кам? Фаррухшоҳ, чува иқа кам? Охи эфир мекунад, ҳеҷ ка намерам. Ма бисёр вақт мерам, як одам ё ду одам. Видео мепартояд, камай просмотрш ба амуқа идо 15 торт. Не, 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 хеле чӣ намекунам. Салом, мисс мусулманка, хуш омадед. 15, 10 хеле торторо идаф торт пор нест. Фаррухшоҳ, просмотрот чанд қаянд? Рост мегӯ, апа. Хонаҳои фурӯшӣ созӣ, мега видеоклипро. Акаи Солеҳ, сари янгара берун накун. 80, 100 мега просмотроша. Ҳо, просмотрош камай. Дар 3 рӯза чанд рӯз 70, шасту чанд мешавад. 20-та нагуфтам, шукр кун. Видеоклип про клип, раҳмат, созим, худат созӣ, хубӣ? Ма ӯ каналам хуб буд, маҳкам шид. Ва иқа кам. Ҳо, ай мо иқа бисёртарак буд, дина партофтам, вообще кам просмотр гирифта. Барои ҳамо мегӯм, то соатом буд нашава, пул кор накунай, дигар конкурс намекунем. Якборагӣ ман асабом вайрон мешавад. Ҳамин одамо худшон ҳамита тамошо мекунанд, бечорао дастгирӣ мекунанд, ҳамин одамое ки ҳастанд амаба. Айбайда ҳар моҳ якта якта ҳар якташта торт карда дода мегирам. Роӣ мекунам хонаошон. Аймарам баъди ами ид кам шид чотта. Просмотром. Ҳама рӯзаша хӯрда, дига айдими хӯрдан канал намедуроем. Апай Манижа, як ссылка мепартом, закрепить кун, мардум обуна шаванд, инқа подписчик ҷамъ шава. Закрепить кардан наметавонам, додар, як телефон дорум, закрепить кунам, чӣ мекунам? Эфира мекушам барои ҳамо. Шукр, соз, хонаҳои фурӯшӣ корот созай? Хай, сум мемонем, 10-та ҳазор рубл. 10 000 рубля. Не, раҳмати калон. Ӯ 10 000-ро худам дарои ку. Ҳозир ҳама тикток рафта. Видеоклипро худо ҳама вақт соз бошӣ. Ҳо, кором ништяк. Ё 5000 рубля, 5та 5 рубля. Уф, не, не, ҳичи намемонем. Ҳозир бе соатомона ҷамъ кунем, ҳамаро 100% кунем, ба ӯ каналда мекунем, ӯ каналда. Админка ҳо гуфт. Ҳо гуфт. Бугӯ 10 000-ра худам дарои ку, ютуба баст мекунам. 10 000-ро худам дарои ку, соатҳоро дар 2000 соатҳома полный буд мекунам. Дар уш соат мехарам, ҳарду буд меша, нигоҳ пешравиро би. Баъд конкурс мекунӣ. Не ки як чи расход кардем дар ами каналотон. Ҳо, як чи расход кардем, ина бо мега ки мо бо мекунем. Пула бите дар Фаберлик кор даромадам, шоира кор намекунӣ? Пула бите ай Фаберлик бор мехарам. Иқа сумое ки ман роӣ менам, ҳамсоя гирифтестая? Не, ман гирифтестам, ёра ва ёро дар хона расхонам. Ира роӣ ку, именно худам дар ягон чи мехарам. Ҳамин рӯз ҳамун сумгирӣ рафтем, сӯхта мурдам. Ба умеди сумгирӣ. Я банкомат ҳалов кор намекунад. Дар 5та банкомат, 6та банкомат задам, картада пул, банкоматда пул нест. Ман як танга расход накардаам. Дар як рӯз 4 видео мепартом, 400 ё 500 просмотр мегира. Басай ҳозира шуда. Ҳо, басай. Ай мо дар як рӯз, дар ҳар рӯзе агар 500 як видеомон 500 просмотр бигира, иғоти соатмон буд шида буд. Наки маймун намегирам. Я реклама накардем ҳамин канали моро да, шоира. Ҳамио бисёр расход кардем. Давай дастгирӣ кунем, гуфта. Не ки ман бояд каналма пешравӣ кунам, ин хел намешавад. Барои мо Фаберликтам хеле суми фиреб карда гирифти охе. Оху ва ёро гирифтам, моро истодиян. Чи расход накардам ку? Аммо бор гирифтам, тамом. Язнаҷо, ва дар Фаберлик кор накун. Чува уже кор кардаистам, тамом. Як моҳ шид. Кӣ мехара ай Фаберлик Орифлейм? Хай намедонам, харидан. Иҷода нахаридан, ин шаҳрда намехаридиян, ҳамсоямонро пурсидем. Намехарем, гуфтан, ай дигар ҷо мехарем, баъд чӣ кардам? Ҳамааш хонамон роӣ кардам, қишлоқ фурӯхтан. Е, Язнаҷон, худо аями дилкушодӣ метия одама. Накниям меги офарин. Меги офарин. Каналот як чи сум мехӯрам, бои балои дигараш омад. Ҳозир ҳама ҳозир ҳама амуҷа кор кардесиян, баъди як моҳ бас мекунанд. Удалить кардам, авторский зад ютуб, удалить кардам. Чира? Видеои мара авторский зад. Коре накунӣ ки эфирма маҳкам кунанд видеоклипро, ягон бе авторский та биёр. Чира видеоклип? Ҳама каса як бор дига хуш омадед, дӯстои азиз. Раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои дастгириётон. Ним саати ров нашид, баъди ним саат мекушем эфира. Ҳама хабка чӣ? Оли админка директори Фаберлинг меша. Насиб 10 000 язната бигирем. Видеоклип удалить намекардӣ, ай авторский студия авторскиша алиш мекардӣ. Вай чира ссылкаша мега, ссылкаша дар ма монд, авторский зад мега, чӣ мега? Ай чи ма удалить кард, ай эфири ма удалить кард ссылкаша. Ай мо музикомон бе авторский скачать карда гирдем, дар ду видеомон авторский буромадай. Нава муро бачама гуфтум удалить кардай, намедонам удалить шид нашид, ки ҳамхале конкурси ҳафт гӯшворарам биём сразу сараш метем. Анаму ҳафт гӯшпоро биёр. Хай э ами аз нам ҳама пулоша тамом мекуна, охир баъд айгиҷо хона хара? О, айгиҷо хона мехара? Ҳафт гӯшпоро биёр, яктаи духтарон меда битем, як худум сеташ мемона. Хай майла, сеташа дар чӣ мемонем, дар конкурс. Салом алейк, сози, хубен? Хуш омадӣ, пухтупаз. Мо соз, худотсози, хубӣ? Ҳамун музикаҳоша эътибор студия алеш кунен, ҳеҷ кор намекуна. О вай гуфтум удалить, хумонам гап задагиам, музикам дор, гуфтум е даф музикаша удалить кун. Ин вақто бе музика мемонам ку, барои ҳамун додувои кӯдакоро мемонаму ҳамун музикара не. О мада биёрен як гӯшвор. Хуш бошен. Ята шумо да ята. Хай, шоира духтар надора, уда наметиҳем. Бача дора. Ята духтари шумо да, ята духтари Марҷона да. Шоҳираҷон созӣ, Шоираҷон созӣ мегам. Салом, салом, салом ба ҳама дӯстон. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, апаҷон Марьям. Шумо созен, хубен, фарзанда созам? Ай творческая студия даже видеора монтаж карда мешидай, бурида мешидай. Пухтупаз, раҳмат. Созам, худат сози, хубӣ? Марҷона да харидагиём. А дар дил нахаридагӣ? Шукри худо, соз, раҳмат. Биём, меёрам, насиб боша. Шукрона, хоҳари ширинамон, сози, кӯдако созанд? Салом. Ҳамин канала дастгирӣ кунем, дӯстои азиз, мега меҳри ман. Меҳри ман, салом, хуш омадӣ. Меҳри модарай ба фикрам, хуш омадед. Э ита наген, ма бо имрӯз пага духтар накунам. Барои гӯшпор духтар ки давай. То конкурси моро не духтар шуда. Э барои чӣ соатҳои ман ҳамешава, кӣ медона? Ягон видеотонро удалить мекунеда барои ҳамон ё ки худаш ютуб гирифта мегирад? О мада чӣ аз наҷум? Майон зезе, чӣ хел меҳри модар. А хуш омадӣ, хоҳарҷон Зезе, сози, хубӣ, камнамоӣ? Чӣ кор дорӣ, чӣ ҳол дорӣ, самбуса када гаштаӣ? Шумо да ҳозир не охе. Э барои чӣ соатҳои ман кам мешавад? Майин Зезаҷон, чӣ хел меҳри модар, соата чӣ хел мехарӣ? Соата одамо плейлистота мемонанд, соат додам мегирад. Шумо да ҳозир не охе. Ман дигар шаҳр омадам. А Тоҷикистон наомадед, Тоҷикистон омаданӣ будед. Видеои эфиррома маҳкам мондум, кам шид. Ай ҳами кам меша. Ҳо, маҳкам бимонӣ, эфирора кам мекуна. Дарав дар ҷош мегира, ҳуй ку бо метия гашта. 28-ум лайк. Ассалому алайкум, созем намакаса иншоалло. Сафия мусулманка, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Мо созем, худо созӣ. Хай, духта надорум, худам да падарка кунен. Оху вай гӯшпорча майдакай. Вай барои кӯдакой. Ҳами соз бошен, мо да падаркай. Ҳози нав ду гӯшвор харидам. Ҳози шаштай дига дар корай. Хай, нами биёр хона, ма гӯшворро чорташа мегирем, чорташа метиҳем. Дига самбуса ҳечи нестай. Ман як моҳ қариб дар дига шаҳр будум, нав бо як шаҳри дига омадам. Беҳтарин, апаҷон. Чӣ хел кардӣ? Саломатӣ чӣ хел охи? Саломатӣ, гап дар саломатӣ. Меша самбуса куниям, ҳамача куниям. Хонаҳои фурӯшӣ як хизмат ки ҳами ссылкара сообществомон. Марам ягон видео та мемонум сообщества. Мариям апаҷон, беҳтаринам, созен, мега Сафия. Апаҷон, чанд соат дар корай? Ман насиб плейлистота мемонам. Ма да 300 400 соати дига дар корай. 350 ровнаи дига дар корай, ки 4000 бошад. Майла, ман майдаҳак мендозам, калон намендозам. Охали ӯро нишон медиҳем, дар гӯшҳои худмон намеша шоира. Диловар, шумо да насиб меёрам, чӣ ба не? Анами хоҳар довардан дар кораи бисёр дастгирӣ мекунад. Ям як духтарак дорад. Духтараки солеҳ сози, мега видеоклипро нав дидаи шуморо. Якташ ай духтари Марҷонай. Дафша набинум та кати апад ма духтарат мешам. И хоҳарҷони аёдум буромада ева. Раҳмат, Язнаҷон, мега, ага не духта мекунам и ҳафта. Да видео да ҳар якташ буи духтар ма гуфта бубун шоира. Насиб боли мемонум. Раҳмат, видеоклип додар. Я ссылка монди, ссылкаи бологита удалить ка, додарҷон. Сози хуби, админка, кӯдакот созан? Шукронаи худо, созем, хоҳарҷон. Худо сози хуби. Сайрам сайр, саргардониам сайр, меган. Гашти иси ису и шаҳра ба и шаҳр тамошо карда. Шид, ага не барои духтарта якта ҳаст иншоалло, мегӯяд. Ҳо, духтарма гӯшворуш рӯӣ кунен, мегум дар видеоҳом. Шоира, гузарондия, ки дар як ҳафта кӯдак мехарӣ чӣ? Инаи киро табрик кунед? Инаи хоҳармона Диловара табрик кунед. Видеоклип сози, саломатӣ хубай. Дар як конкурс иштирок кард, китоби Қуръон бурид. Диловар, намехарам, девонаи худма чокада. Салом, духтаро, оилавӣ дар Россия, хуш омадед. Созем, хубем? Мешавад, шукр, соз, раҳмат. Безор шудим ай гаштани шаҳрора. Ҳоли бо ёд мекунӣ, хоҳарҷон, гаштаам биги чанд қе мефората. Хонаҳои фурӯшӣ, нами ссылкаи канал Авто бозор Тоҷикистонро сообщество ка, мега. Як ҳафтада охи хуш бошед. Хай, ман рафтум духтакунӣ. Тамом, бугӯ. То конкурсам якта тайёр кунам, бугӯ. Хола, и оилавӣ созӣ, мега. Диловар, ҳо, як ҳафтада. Ҳами подписчикои тиллоитон тарафҳои морам равон кунед, обуна шаванд охе. Подписчикои тиллоим, тарафҳои оилавӣ дар Русиям равен. Ин зиндагӣ маҷбурут мекардай, то куҷоҳоеро намерафтай да. О, ҳамин хелай, хоҳарҷон, ҳами зиндагӣ маҷбур кунад, то куҷоеро буфората меравӣ. Мо шустрем. Клип шукри худо, худакат сози Жиянҷону мега. Э, ту да гап нест, ақаллан 9 рӯз мегуфтӣ, боварат мекардем. Ҳафт моҳа, ҳафт хе ҳафтаам созе ку, 7 моҳа мекунам ку. Шукр созам ба дуои шумо. Гаштам холаи оилавӣ. Диловар, не, мо як ҳафтада мекунем, бовар кун. Духтаро меҳмонӣ биёен, мега оилавӣ дар Русия. Чӣ ба ман набуридам? Барое ки опасный человеки. Шоираҷон, сози пачақ роҳша нишон те, да як ҳафта чӣ хел мекунӣ, духтар? Ина хоҳар монда бифаҳмон дар конкурс. Салом, амакаса созен, хуш омадӣ апаҷон Зумрад. Сози худот хубӣ? Тарафҳои мо намеоӣ клип, мега оилаи дар Россия. Шоира ба пеш я бача дорӣ. Оилавӣ дар Русия обина мешам, шавен, мега. Хуш омадед амакаса дӯстои азиз. 20 минути дига эфир мекунем, эфирам мекушам. Меҳри ман, раҳмат созам, худосозӣ хубӣ, иш ака скре дар эфир намешава гуфта. Албатта шавем, камен монен мешам. Шоира мадам гап надодӣ, гап занам, ма рафтам. Ма 2 сол шуд даводав дорум, намешава и чақонда чияй канда қанша зана ҳами роҳша нишон тия. Хола ҳаму эфиротда мера, як бор эфиромда намеоӣ, ягон хафагӣ дорӣ чӣ? Диловар мега механда. Шоира хоҳарҷон созен. Оилавӣ ссылка мондиян, марҳамат меҳмон мешавем. Конкурс чӣ шуд? Конкурси мо буд шуд. Конкурси дигароро намедонам. Сафия, хуш омадӣ. Чӣ хел гап битумон? Ҳами як каса ман намеёвам, 2 каса, як каса не, 2 каса. Кира Сафиялло куҷо дай вай? Хоҳармон якташ. Яктаи дигаш ёди Аллоҳ. Ҳами 2 тара чанд қашид намеёвам. Куҷо да бошанд ҳами одамо? И чӣ ссылка хола, ким чӣ программаҳа? Меҳри ма ҳаракат кунам мешава. Э не, ма чӣ хафа мешам, Ҷиянҷон, охи эфир туда ягон духтар нест охи. Зумрад, раҳмат созм, худосозӣ хубӣ. Вай Тоҷикистон рафтай. Очрати гап надодӣ. Сафиялло ба фикрам Тоҷикистон рафт. Оилавӣ дар Русия я ссылка партофти, ссылкаи бологита удалить ки илтимос. Шоираҷон, апаҷон, тоба охи мурдем ай ҳаракат кунира. Сафия, марҳамат, сухан ба шумо дода мешавад. Салом, ва алайкум ассалом, хоҳарҷон, хуш омадӣ. Табрик барои миксер буридагид. Ай аввал удалить кардам, баъд ай поён мондум ку. Намебинам охи, барои мо гуфтестам, просто гуфтестам, агар болода боша удалить кунед. Э маем Софима. Меҳри оли намурдай, дурӯғ нагӯ. Сахт ҳаракат кун. Ва раҳмате. Марва пачақ, хуш омадӣ. Меҳри модар айтаи дил ҳаракат намекуненда. Кани ссылка, кани ссылка. Раҳмат шоирасозӣ хубиҷон. Шоираҷон, воҳ бо мемурдум ба ҳаракат ай хока мешӣ. Маем маз ина Сафиялло маем ма мега ки мусулманка, Сафия мусулманка. Духтаро ку меҳмонӣ биёен. Сафия ту Сафияллоҳи? Охи шапкаи савзак алиш кардим, мо аз шапкаи савзак мешиносем, шапкаи савзак тамом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Хуш омадӣ дугонаҷон. Сози хубӣ духтарҷон созай. Марваҷон, ман созам, худат сози хуби, тавба. Шапкаи сабз монӣ, нумоли розовый нашид. Нумоли розовый ая ба фикрам. Ҳама ҷо сабза дамида, Тоҷикистон омадӣ, румола сразу алиш кардӣ, шапкара гирифтӣ. Сафиялло Тоҷикистон рафтагӣ. Ина майм мега ку? Сафиялло Тоҷикистон чӣ хелай фори студио не, раҳмат, созем хубен иншалло. Созем хубен иншалло. Хуш омадед намакаса дӯстои азиз. Кани соф. Инаминҷа Сафия мусулманка мега, ман софум. Фарзандо хубанд, дугонаҷон, шукронаи худо соз. Не, нафори Тоҷикистон. Ман гуфтум ку наё, наё, наё. Кадоме таме гуфтум ки наёе Тоҷикистон. Кӯдакотон касал мешаванд, то омӯхта мешаванд, чанд азоб мекашед. И русуем ба фикрам Сафия. Меҳри ман бо мегуфтум ки сахт ҳаракат кун. Мерве зури не, соф нест. Во, ман бо рафтаниям. Наё, гудакот касал мешавад. Ман 2 сол пеш омада будам, анами Фариза 1 сола буд, як намуд касал шид. 2 моҳ фақат дар больницо гаштем. Тобистонаш ганда безебай, все запутани. Сафиялло хали нашид. Размери пото бинавис, ба бовар мекунӣ. Ки ҳамуи размери по чанд буд? Ман размери пото медонам. Навистанода ранги вай натофтеста. Шоира апаҷон, ака сахт ҳаракат кунам, ранги ҳамун смайле ки звонуш янима наша. Дугонаҷон, чӣ ба Россия намерен? Унҷа қиматӣ ку, пеши шавҳаратон намеоед. Охи дугонаҷон, мо уҷо бирем, бо уҷо дар иҷа дар расход бисёр мешавад. Барои ҳамун дар инҷа шиштем. 36 буд чун блюдо апаҷон ҳами шоирара биқаб серсумай заказ кна. Эй, хча чум чӣ хеле кард, қапидим немега. Меҳри ман ҳеҷ кор намекунам, бе ташвиш. Эҳе, э, ҳо нарен, марам рафтам, кӯдакам 1 сол касал шид, безор шудам. Агар карантин шид, натонистум омада, ахир нашид, 50 000 да чартерни рейс ба омадам. О, ҳамин хеле охи наёед. Шоирасози хуби дугонаҷон мега. Шоирара садқаи Фаберлик кна. Диловар табрик дугон мега. И Сафия ӯ Сафиялло нест, и рисуеми пачақай. Оилавӣ шудам, обуна шидем. Хуштоманам нигоҳшон мекуна, худам мерам пеши очаҷонам. Шӯҳраҷон, раҳмат, созам, худат сози хуби ҷон. Хай, хеле биёӣ бо гашта бирӣ меша. И хале ки биёӣ ки дар тобистон бестӣ, хеле намеша. Наёед, гудакотон касал мешанд. Ай май ганда я насиҳати дӯстдона. Ҳо, соз, раҳмат, шоира, созем. Дӯстои азиз, баъди 10 минут эфира мекушам. Хуш омадед ҳамакаса, раҳмат барои омаданотон. Меҳри ман меҳр накадӣ ба ман. Э шоира, нара ақл дошта бошӣ. Марва, ман амиқа шум мебинам Фаберлик кати Орифлейма. Хай, шум бибинӣ нагӣ. Кадом фабрикареро нағз, компанияро нағз мебинӣ, ҳамонҷо бира. Тоҷикистон нарен. Майли кӯдакотон, худтон ай гишнагира касал мешед. Марам хидмам девона кардам, роӣ кунен гуфтум, рафтум, мурдум ай зиқира. Бо айс девона кардиам, мерам, мерам гуфтам. Шоира садқаи Фаберлик шавӣ пача. Диловар барои очаҷоном мерам. Хай, хеле намеша ки худат нара, дар ҷоят бишаву пула роӣ ку, очаҷонат бирава пешат, қати бачаҷонат бибинад, та айқа Москваро тамошо куна ба биёя. Марва, манам намерам, гум шавҳарам рав мегӯ Тоҷикистон ба. Ана марам шавҳарам роӣ кардагия, ба омадум, ба кадиш ҷанг шида будам. Моро роӣ кардӣ, гуда касал шид, гуфта ба ҷанг хӯрдагӣ будем. Хай, шумо меоед, ҳам хел мекунед. Очаҷону маззаш нест. Гулҳои зебо, салом. Ва алайкум ассалом. Гулҳои зебо. Як комментария даи шумода кӣ навистай? Дӯсти ҳақиқӣ навистай, ки ман шумода обуна шидам, шумоам бишед дӯстам навистай, шумо қаҳтон кадай, чӣ кор кадай? Ҳамонро дидум, зиқ шидум, гуфтум я хоҳар мода хел навистай, зиқ шидай. Лайки сиюм, раҳмат. Хубен созен ҳама касам, мо шукр соз. А рав тагда шоира. Нарен Тоҷикистон, ки шувотон иҷа зан мегиранд. Салом, ва алайкум ассалом. Хуш омадед, апаҷон Олами Орзу. Сози хубӣ? Пешравиҳо чӣ хелай охӣ? Ҳо, мерам. Салом алейк, Фирдавси Сияҳ, хуш омадӣ. Бешӯхӣ нарен, рост мега Марва. Ана. Нафаҳмидам чӣ гуфтем. Дар як комментариятон дар видеои ма як ҳаминҷа я блогерай дӯсти ҳақиқиай номош, номи каналаш. Ҳавай нависай шумода, ки ман шумода обуна шудам, шумоам бишед аз дӯстат гуфта. Марваҷон, катиб мебарамаш. Эн мегирифтагиш дар пешонем гирифтиян. Майли Тоҷикистон рафтанмон. Раҳмат, нағз, худо ба шукр. Ключтин. Майлаш хай. Чида мара поставит кадести? Мерам гуфта гиря кади ку? Аҳа. Ва алайкум салом, апаи Наргиз. Ини Диловар ай сараш гузарондагӣ медонад ина. Ҳа, фаҳмо, язна. Нафаҳмидам, ман канал надорам охир. А, барои аму лайкора монен охир. Не, худо нишон натад охир, чанд қа зану мард ай ҳам ҷудо бошанд, ҳамоқа меҳр кам мешавад. Марва. Рост гуфтӣ. 31-ум лайк. Раҳмат. Барои лайк. Диловар гапте. Додумтона Фирдавс. Апаи Орзу, шумо нағз, бачаҳо нағз гаштетон мегӯяд гулҳои зебо. Дурӣ ба нури, наздики ҳар рӯз таги шатади. Не, хоҳарҷони, хеле нест. Дар хешоҳо дурӣ ба нури, дар шу дурӣ не, оқо ба нур нести, дар он пеш ба нури. Раҳмат, нағз, шумо чӣ хел, Гулиҷон? Чорум чо шуд, апаи Орзу? Шарм. Табрик, раҳмат. Меҳри ма мезанатон. Меҳри ма мезанатон. Меҳри ман мезанатон, мегӯяд шавҳартон. 32-юм лайк, раҳмат, хоҳарҷон. Меҳрӣ рост мега, не ки ҳечи дурӯғ мега. Кам кам. Меҳри модар. Хали нестай. Қариби дар шавҳар набарот ба меҳрай. Салом, ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, меҳри модар. Дар исломам мегӯянд, баъди шу кардем, думи шутона зиндагитона қапенай, хонаи падару модар фоида нест дига. Ҳо, Гулиҷон. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Анасҷон, салом алайкум. Аз куҷоҳои Екатеринбург? Ва алайкум ассалом. Мо ай Тоҷикистон эфир кардестем, Шоираҷон. Дина торт бурден имрӯз бо 500 рубл. Марва, 34-ум лайк, раҳмат. Меҳри ма безеб ку. Ма Тоҷикистонда будам, ҳар рӯз шата мехӯрдум. Номҳову суратотона алиш мекунен, духтаро намешиносумтон. Камера напурсидим, хафа нашем бо. Будум ҳар рӯз пулум роӣ мекардак, 2 сол шид пешуштум таги шатадым. Хай ҳар марда гар хелай. Худо инсоф бития. Дар шавҳартон, хоҳарҷон. Э дури куҷо ба нурмеҳр нобуд мешава, мера о роста. Адибаҷон сози иншалло. Оли ма кати мардакам ҷанг кардагӣ нестам. А беҳтарин. Шоира илоҳим ҷанг накунӣ асҳо. Меҳри ман дурӯғ нагӯ. Марва 35-ум лайк. Раҳмат. 33 Адам Гадисов. Раҳмат барои лайкотон. Гулҳои зебо раҳмат омин. Дӯстои азиз, 5 минут пас эфира мекушем. Сафия пачақи мачақи чӣ дурӯғ мегӯӣ? Чӣ зурум омадай? Чӣ зурум омадай дурӯғ мегӯ мега? Қуша қуша шавед. Ҳамаи илоҳи мӯмин. Хай ман рафтам. Майлаш, хуш омадӣ. Раҳмат барои лайкот, хоҳарҷон. Салом, Умар Ризоев. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ. Меҳри ман алова айтаги чодар гирифтан дар кор буд. Салом ба ҳама. Канали марам хабар гирен. Раҳмат. Ҳатман, Шоираҷон. Салом, Манижабону. Сози хуби кӯдако созанд. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, апаҷон. Худот сози хуби Тоҷикистон омаданӣ нести олӣ? Меҳри ман рост мегӯм. Ина шоира ки айтаги чодар гирифтагӣ алови чашма медонада ки ҷои бирова мебарашад, чизе бухӯра ҳавай нахӯ буга намехӯра. Ҳамхале а шоира? Майла рафтам, худо ҳофиз, худо нигаҳбон бошад, саломат бошед. Ҳама каса раҳмат. Хуш омадӣ, гулои зебо. Гулои зебо шумо чанд сола мегӯянд? Неста ягон газиви ключ. Нашидеста бо ключ дода меҳри модар. Як бор дига бинавис ягон ҳарф. Хай апаву хоҳаро, я ҳами блюдара дастгирӣ кунед, соатош уқа намондай. Касе метавонад плейлистоша мона, лайкора монен. Ман 32 сола, лайка мондам язнад. Тинҷи ҳо ба худо гапма д намекуна. Худо ҳеҷ вақт накуна. Ҳеҷ тобам намешавем, меҳри модар. Ҳай русияна намеша меҳри модар дода ключ. Ҳа калон будед аз ман мегӯяд. Апаҷон мара табрик кунед, ман конкурса ғолиб омадам. А беҳтарин табрик. Чӣ бурдед? Шоираҷон чӣ хел кардӣ ки и хел шидаи аз наморам бугӯ финтота. Фақат ба занакҷон мега қатиш ҷанг мекунам ки ман ҳоли занак нестам, занакам нагӯ. Нашидестай шумо да ключ дода меҳри модарам қамечиқум намеша. Апаҷон ами канали марам дастгирӣ кунед, камтар соаташ мондааст. Иншоалло. Муҳаммад Юсуф Шарипов, салом алейк. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Сози хубӣ. Ба ман ключ медода боша. Натонисам дода ключ, бахшиш касе да натонисам, ҳозир мекушам эфира. Манам буридам, не ки ҷойнамоз дута. О, беҳтарин, дута ҷойнамози беҳтарина. Меҳри ман кадом фитма бугумта? Ҳа, хай, барори кору дачи. Миксери чашкадоро беҳтарин. Апаҷони қандилакам, идои гузашта муборак. Раҳмат, хоҳарҷон, идои гузаштаи шумо муборак бошад. Я ҳафтада кӯдак мешидай бо язна иқо одами хуб чӣ хел кардӣ ки ихел кардӣ, Шоираҷон? Раҳмат, ба шумо ҳам муборак бошад. Агар имконият бошад, ҳамин видеоҳои мара сабшества монед. Видеоҳои мара мемонум, я оли видеотонро мемонум. Меҳри модар, шумо ҳам ай мара якташа монед, ман ай шуморо мемонам. Меҳри ма мардак ишқи давраи мактабимай. Шоира созаки дугон. Бес яй қай дига охи одамо дастгирӣ кардести. Муҳаммад Юсуф, раҳмат, соз, худат сози хубӣ. Ҳо, дастгирӣ кардести, яъне як соатак шид. Як соатак гуфтем, ё ҳама вақт дастгирӣ мекунанд. Агар ма 4 соатам бестем, ё дастгирӣ мекунанд. Ваҳ балоҳаке, ҳа Шоираҷон, тира дар нишона зур задай, да одами ба дилта гирифтай ку. Ваҳ соз аллаку дугон ба дӯстдорӣ гирифтен шумоҳо. Апаҷон, Фаризаҷон куҷодай? Фаризаҷона дар ӯ хона кати Маҳваш, кати Сония мондагим ки овозакота наброр. Овозакоша брора фирма мекушам. Шукри худо соз мегӯянд хоҳармон Муҳаммад Юсуф. Сози хуби охи кӯдакот чӣ хеланд Муҳаммад Юсуф хоҳарҷон? Дига маҳкам накардӣ анта дар ягон ҷо? Гирья накардӣ дига? Аввал дидай ҳама тарафа одам буданша ба гирифтае. Меҳри ма ҳо нишон зани зурум охе. Беҳтарин. Шукри худо мешава соз. Ина мондам апаҷон. Раҳмат. Ай шуморо инами видео охиронум да я чи комментария мон, ман медурам ба мемонам. Мехали яке аёдум набурой хоҳарҷон. Меҳри модар майлаш. Хай мебинам поделиться кардагиу бо хай одамиай. Не ҳозирашта маҳкам накардаям. Худо маҳкам накунанд таку дига. Мо ҳам як бор гудак будем, майда будем, инсонияда чанд қа майда будем, баъд хонаи бобам маърака мекардам, баъд бисёр гудакҳои амакӣ мерафтанд. Баъд як рӯз як бачаи амакӣ ман қит як духтараш чени май, бачааш майдатара да як хона дуромадем, бозӣ кардем, баъд охиронда ман фикр кардам ва ё буромадиянд. Аями пас гирифтам маҳкам кардамшона. Ис музика пузика хеле чи овоз ва ёро ҳеч ке нафаҳмида, ва ёам гирья кардиян ки ай гирьяро як чишидиян. Баъд як оте худам бо эътироза дидем ки ам гирья кардастиян. Ба рафтам шукоидам, инами суб сур шудиям бечорако. Шоираҷон, қанд зан ҳаматарафа тиру дар нишон мезадай. Худоҷон ба муроду то охири умрта раси, омин. Муҳаммад Юсуф, ҳо чанд сол хондем, ба ҳамсоя будем, давраҳои ширина гузарондем, баъд тӯй кардем. Ҳа, чӣ гап шид? Марам омадам, хушомадӣ. Меҳри ман, раҳмати калон, худо мушкилои турам осон кунад, омин. Аламома оварди дугон. Раҳмат Шоираҷон, омин. Я рада это вас будку фаол несм. Я короче, бечора я рада за вас. Вай медонед чӣ кор карда? Дина мо вай да дина пулша гузарондем, вай чанд рӯз буд да чина менавистем, ҷавоб намедод, менавистем, ҷавоб намедод. Дина номроша гирифтем, дина катиш дар ватсап гап задам, пулша гузарондем. Саҳари чиша партофтем, видеоша суратша скрин карда партофтем, суме гузарондагира. Як ғоте навис: апаҷон, сози, хубӣ? Дина чӣ кадай? Да метро рафтеса буда, да як супермаркет дуромада, бечора, телефонша дуздиян. Телефонша дуздиян, нав харида, ози вай ба фикрам дуромада наметавона, ози подписаться бо ай сар мекуна барои амо. Ҳоли мумкин номша дига чӣ куна. Як родозавас. Гуфт, телефон ма дузидам. Ҳайда гирам, паго насиб бошад, кӯдакома садик мебарам ура. Зур ку, садику бари тинч хоб меша. Муҳаммад Юсуф. Э, ягон зиндагӣ беҷанг ҷанҷол 10 минута намешавад, не ки бо ба ҷингош ба мазза, ё ба ҷангош зура. Бечора. О, бечора, ҳамун телефонша дуздиям бечорара. Дида ки дузида, чӣ кадай, гуфтиян ки бира заявление бинавис. Нарафтай заявление нависӣ. Гуфтум, мерафти менависти, охи телефонтам фурӯхта бошад, чиша медодӣ? Ака бо гусаи дар шаҳри ғарибӣ писа намекунанд нерусгиро, барои мо нарафта. 36-ум лайк мондум. Салом ҳаматонда. Хуш омадӣ, апаҷон Валӣ. Сози, хубӣ, кӯдако созанд? Табрикам бикунем, тез бошен ку ала. Табрикам бикунем, мега, табрик, табрик. Худоя, ба савотак шаванд, биранд биёянд. Булудаҷон, созӣ? Ҷоном мешава, апаҷон, соз. Худу созӣ, апаҷон Валӣ? Манижа, қишлоқ нарафтӣ? Не, нарафтам, апаҷон, дар ид нарафтам. Маҳваш Қадисония рафтаи, ман нарафтам. Насиб, тӯй дорем, тӯй даба меравам. Вале апаҷоном, сози, хубӣ, мегӯяд меҳриман. Муҳаммад Юсуф, табрик. Табрик, беҳтарин. Хай, ман равам ку коро макунам. Майл. Мачак, бачаҷона. Лайкора монен. Кай будай тӯй? Насиб боша, ба қарибгӣ буда, ба қарибгӣ буда, гизма наврӯзида меша, гуфтам, нашида буд. Бо эълон кунам, бо намедонам ози аниқ ҳаста ҳами тӯй. Ҳамин моҳ ҳаста аниқ. Омин, раҳмат. Ами шавҳари манам ҳамақа инсони хубай, таъриф нашава, не ки айби мо занако даҳономон мехора, ҷанг мековем. О, инакда михеле. Морам тӯй дорем, Тоҷикистон рафтаниям. 37-ум лайк. Аз ман Манижа бону. Раҳмат, апаҷон, барои лайк. Мо занако яке асабомо вайрон меша, баъд дига ай каҳ кӯҳ месозем. Не, айби мардаком ҳаст. Хай, ҳо, гоҳ гоҳ айби мардаком мешава, бо айби занаком ҳаст. Оҳ, шора, манам тӯй бирам. Шоира, хонаи мо тӯй биё. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, Расул додар. Сози, хубӣ? Иқа товтиям. Диловар. Шавҳари манам хуб аст, инсони ман худам ҷанг мекунам. Диловар, гап нест, тайёр шав. Айби занако бисёри бадай. Сар кардам. Айби занакоам ҳаст, айби мардакоам ҳаст. Охо, чида меҳр намекунед? Ами бемеҳре. Ҳо, бисёр айби занако мешавад бо рашкҳои беҳуда кати. Ҳо, рашкҳои беҳуда мекунем, бо гапҳои нағз намезананд, баъд гапҳои гандаро сар мекунанд. Дугон ид гузашт, салон нарафтем ку. Диловар, даҳонотонам мехора, рӯҳотонам мехора, ягон шалоқ мехӯрем ва мешинем гиря карда. Ман ҳамин блюдара ҳамиқа мезанам бо ҳамо короша. Акай Расул, ҳоли ҷавоб немӣ? Марам кам-кам девонагиём меқапа, 5 минута ҷанг мекунем, баъд мега, пишаки хонагӣ ҷангалӣ шид. Чӣ хел бемеҳр, акаи Солеҳи бечора, пашата киш намега ку. Диловар мега шаташам. Язна куҷои Булидара мезанед? Инсони хуб бу. Ҷанг намекунем, ман қаҳр мекунам, одати қаҳрикунӣ дорам. Ман одати қаҳркунӣ надорам, ман хеле қаҳр намекунам, некем я одати хуб дорам, ки қаҳр намекунам. Панҷ панҷаҳошон ҳунарҳо. Шавҳари манам мега танот хоридестай. Ай вой, ай хандидан як чишидам ага ба темато. Ман қаҳр мекунам, 5 минут пас бо аммо шоираи девона мешавам. Аёдат меброя ки гап мезанӣ, баъд мега ки эви ма қаҳрӣ будам, мегӯя шоира ранги ма бурид. Мо ҳам 5 минута қаҳр мекунем. Одати хуб нею хираюм бу. Ина дидед охи? Бо якум гап занӣ мегӯян хирае. Худованд ҳамеша дар бари шувотон хушбахт бошад. Раҳмат. Ман ҳам арозчигӣ. Апай Булида қаҳр намекунен, бенанга будай апа. Бенангак будай апа. Раҳмат апаҷон. Бешӯхӣ ман қаҳр намекунам, ман қаҳрро наметавонам. Духтаро ноз мекунанд, қаҳр мекунанд. Ку манам хелиро наметавонам. Ин шоира ба фикрам нанги ман қаҳр мекунад. Дигар қатиши гап намезанам, мега як ота ёдаш мебурояд. Қаҳр кунӣ зурай, зато зорат мекунад, баъд оштӣ мешай, хурсанд мешай. Ин мардак ки аётшон намерорадагӣ то як рӯза занакҳои девона 5 минута. Зарияти ман мемирад. Майлаш хоҳарҷон, майлаш. Пеш қаҳр мекардам, ягон чӣ меовардакма ба гап мезадам. Катиш ҳозир 3 рӯз гап назанам, парво надорам. Э вой. Ҳо шоира. Зане ман қаҳр кунад, то ягон чиш нахарам, оштӣ намекунад. Интернет зур ку шах нашудост, таъриф накардугун. Шоира ҳозир як даврае шидае, ки мардако зора намекунанд. Ала ягонта ёфтае зур ку. Ҳо, ман хушрӯ қаҳр мекунам, бо пешакӣ мегӯм, ки ҳозир ман қаҳр мекунам, зорам кунӣ, сразу оштӣ кунӣ. Диловар ҳамиқа хушрӯ мекунад, ки э вой, хеле хандондед ман. Ё ки магазин мебурдак ма ягон либоса мехарид, ака ҳозир 7 моҳ шидай, ман зораш мекунам. Ҳоли чапа нашидая хоҳарҷон? Хай зиғ нашу, ҳозир меша бо вақташ, ки бо вай зора мекунад иншолло. Ҳа шоира, ҳо корош ғалтад охи. Кораш ғалтад ба. Бо бечора майла мега анде мега аммо аҷиноҳота ором шавад, зорат мекунад. Хай соз. Ӯ ранги арӯсо бо ноз мекунад, мегӯм чӣ мехӯрен, чӣ кунамтон, мега кун чизе мекунӣ, худат хӯр зунукта гир. Аҷинаҳод. Хай соз. Ҳар кас ҳар хеле. Ҳоли дар пирошон меган кампир ку биё пешам бигин не кастои қаҳр кардагима мегирам. И апай Диловар кадоме ҳаст ки ҳам қаҳр мекунад, ҳам ноз мисоли инамитарӣ. Диловарҳо барои ҳамун корҳои бема наметонанд. Шоира ҷои ма биё, шоира кӯдак гиря дора. Шоира чӣ мехӯрем? Ман мегӯм нома документални алиш кунам. Шоира иқа мардака на ҷуғ дар зиндагии мара мефура ҳамаи мард ай зан фарқ дошта боша. Шӯи ма хе мега ман рост мехезам. Ай рӯи ҳурмат чун мардак бояд шаст дошта боша. Майли дугонҳо ман хӯрок мепазам, ҳозир шавҳарам меояд. Майлаш дугонаҷон рав хӯрокта паз. Зур ку шуд дар фикрат бидае дугон. Меҳри ма хубу мена охи айни қаҳрта зинакта биги чизе мени бикохи. Меҳри ман хубуд мена охи айни қаҳршта зинакта биги чизе мени бикохи. Намега ки шоира дамта биги яминут. Диловар мо ҳамдигармона ҳурмат мекунем. Паноҳтон ба Худо накушид бо миём хомшӯрбо кунам. Майлаш язна пудина нест даҳоном мехора бо мегем. Акай Расул не намега мега зана ку гап зан. О шоира ҷоят тез қаш кати вай. Дар зиндагӣ бояд ҳамдигарфаҳмӣ бошаду меҳру муҳаббат. Бевай зиндагӣ намешавад. Рост. Даҳонатонро ҷамъ кунед, фақат мардакҷон бигӯед. Ина одами чидор як насиҳат, фақат мардакҷон бигӯед. Дар зиндагӣ мардак чанд қа занака ҳурмат кунад, занакам ба раҳмай ҳамуқа ҳурмат мебинад. Ҳамун хел ҳурмат мебинад. Ман дадаҷонаш мегӯм баъзе. Рост гуфтӣ. Ҳам мардак бага ман ҷону ҷигар мегӯм. Меҳри ман рост мегӯяд. Муҳаммад Юсуф рост ба Худо ба ошиқӣ беҳад зиндагӣ ширин ай. Меҳри ман рост мегӯед. Ман амиқа шайтонӣ мекунам. То чанд мард бад боша, ҳамуқа занакам бад рафторӣ бо занакай ҳеҷ ке нест. Ман очаҷони Муҳаммадҷонаш мегӯм. И гап дурӯғ шид. Ман ҳамиқа блюдара ҳурмат менум, ӯ мара не. О сар шид. Мегӯм мемирам дар мардаки хушрӯм. Воҳ ала бугӯ зиндагӣ мери пияри ҳем дугона. Мардако ҳама вақт мекунанд ҳурмат, не ки занако шайтонаканд. Сараш дар осмон мерасад. Очаҷонаш гӯед зур ку. Ҳо дугона бо ошиқӣ беҳад ба маззаи зиндагӣ. Диловар рост гуфтӣ неки. Аки Диловар хоҳарҷон, ба тоби дили ҳами азнат гап задестӣ. Худаш мегӣ ба меҳрак боша ака. Ои аламои мара наёр. Не, ба худо, мардака дӯстдорӣ кунӣ, да тори сараш мегардонад. Даже як гапат баланд намега. Мардак шайтонира натона тупа ростша мега, а занако дуруға шайтонӣ менанд. Ай мо набаротае. Гоҳ маҳалле занакҷоёнаш мегум, мега ки занак нагӯ, оли ман ранги шоира пир нашидам ку. Ҳурмат кунед мардакотона, дӯстдорӣ кунед, фақат ҷон бигӯед. Ана баъд маззаи зиндагиро мебинӣ. Ина дидӣ шавари ма чӣ мега? Ягон чи дугӯшо мега шайтонӣ накӯ. Барои ҳамун чӣ хеле шайтонӣ мегӣ? Чӣ хеле шайтонӣ мекунӣ, ягон гап мегӣ? Мега шайтонӣ кардасӣ, барои ҳамун ҳеҷ намегум шама. Акай Расул рост неки занак оли ёше. Ҳардуш мегум. Ман ягон гапи соз бугум, мега шайтонӣ накӯ, барои ҳамун ҳеҷ намегум. Ина сирма бировардим ака. Хуштомани марам яке шутон ҷон гӯед, мега чӣ қа шайтонакӣ мекунӣ? Було дар ин хел гапҳоро дар эфир намегӯӣ, дар хона дар тоқагӣ мегӯӣ. Не, дар тоқагӣ охи, вое. Дар тоқагӣ мега шайтонакӣ накӯ мега. Духтаро биёен ждат дорумтон. Мераванд нози ҳамашон. Ҳе вой тоба. Валиҷон Хоҷаев чува, оилавӣ чува. Меҳри ман, хуштомани ман, зиндагӣ моро мебина, ҳушаш мерава. Меган дар ояли сел омадай, ростай жола буридай, кани я занг зан, манижа тинҷӣ боша? Нав ҳамин рӯз? Не, бешӯхӣ мегӯм, бечора шаба шаб намега, рӯза рӯз намега, то шиками мо серу ҷомон гарм бошад, не ки мо занако чашмомон ёра намебина. Ана да гиҷо будӣ, кади кадом бева будӣ, мара нигоҳ намекунӣ, зайни ти. Ба ман фақат номша мегирам. Обуна шавӣ равем, наистед. Ассалому алайкум, ва алайкум ассалом, пазандабону, хуш омадӣ. Ҳозир бемас кира файра кунам. Соня! Соня! Хеле гуфт аллахон шидум уяли да села юфта. Ва ҳози диз мемонам кулӯжнатен. Вуй, додари ма омадай ку, хуш омадӣ Муродило. Ман кулӯш дода натонистам охи. Одамои де кулӯш додагӣ май пешанд. Аксарият як минутак бесед, ман бирам ба телефони Соня занг бизанам ку. Фарзон? Мешавчам созай? Ҷаноб моҷа. Шукр тинҷай вале. Ҷола пола назада. Ҳалқаҷалодам назада. На, дар эфир будам, гуфтам дар уяли ҷола зада, себонда чӣ гуфтам. Майлаш қайма дар эфирам. Гуфтим бипурсам. Будру. Хуш омадед ҳама каса. Не, набудай, апаҷон, чӣ? Ҷола набудай. Дар ключ додан натонисам. Созен хубен ҳама каса. Хуш омадӣ хоҳарҷон Рамшод. Вале шавен охи чӣ ба намешавен? Созен нағзин ҳама каса. Ку як занг занг холамшон. Соз бошанд. Шукр созен гуфтесай. Афтовай гуфтесай. Нав занг задам ина. Апаҷон лайк лайк. Раҳмат. Ма ключ дода натонисам неки. Намедонам барои чӣ. Вале зиқм каданде. Уяли куҷоа? Уяли тарафи Қурған. Лайкҳоро монен я дастгирӣ кунен. Оилавӣ. Уяли райони Хуросон. Вале хоҳари Валӣ сози хубӣ. А бо ман нав фаҳмидам. Акай Расул раҳмат. Соз шукр шумо созен чӣ хеле? Сабр чӣ хелай? О, куҷодай хоҳари мо чӣ хелай охе? Созай? Саломатиш хубай? Хоҳар Валӣ мегум як канали дига Валӣ ҳастай, ушам канали шумоми. Дизлайкҳо сета шид ку. Надидесама дизлайкҳора. Салом ҳамада. Ва алайкум ассалом. Валӣ бидав ҷоно. 41 лайк гирен. Раҳмат апаҷон. Хуш бошен апай Булуда. Раҳмат хоҳарҷон Рухшона. Салом ба аҳли гурӯҳ. Рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Ва алайкум ассалом Рухшона. Сози хуби хоҳарҷон. Меҳриҷон салом мегӯяд. Апа шумо ай куҷоен? Ма ай тарафҳои Уялида калон шудагим, тарафҳои Қурғанда, ноҳияи Хуросонда. Э худо, чӣ гап, ҳама ҷо об хези, сел, замин фурӯ мера. Худо нигаҳдоре. Худо нигаҳдори ҳар як ҳамаи бандош бошад. Нағз раҳмат шумо созен апаҷон, шукр мо соз. Акай Расул не, ман не. Рамшод сози ҷонам мега оилаи дар Русия. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом Фарзона, хуш омадӣ. Имрон Хоҷаев созен нағзен ҳама каса. Мо шукр соз апаҷон, худат сози хубӣ. Фаҳмо хоҳар Валӣ. Акай Расул ҳоли ҷавоб неми дуроен ку. Шукри худо соз. Ҳо апай Манижа созай ҳоли да балнисай. Муборак шавад. Бачачадор шуда ё духтарчаҷо? Фарзона сози саломатии хубай, ҳама тинҷай, холамшон созанд мегӯяд. Апай Ширинак сози хубӣ. Муборак шавад да балниса боша. Шукри худо хоҳарҷон, чӣ ба кам намошиден? Апай Валӣ. Чизе боша худо ба умри дарозу ба тани сиҳат. Хоҳари Валӣ ҳо, шукронаи Аллоҳ ҳама созай. Худотсозӣ аз на шербачадор шидем. Худоҷон қории Қуръон шава. Хизматгори падару модар боша. Табрик кунед ҳама каса Расула. Папа шуда. Ҳамиҷа апаҷон кор бисёр буд апаи оилавӣ. Акай Расул сабр чӣ хел? Созам мега ку фаҳмо ҷоном. Келини ма чӣ хелай бемеҳр шидай. Худо морам соҳиби шербача куна. Омин, омин. Худо ҳамада насиб куна шербачара. Диловар омин. Тилам меистад. Ман асра хонам. Майлаш, майлаш. Соза келина. Акай Раскол, шумо башадор шидед. Хоҳари Валӣ, алҳамдулилло, созай, ҳар рӯз хабараш мегирам. Беҳтарин. Чӣ кӯям, мошин? Мошин ҳамиҷа шиштай, саломат мега. Ба гулу гулдаста биёрша, шер бачарак. Додар Расул. Апай Диловар, ҳо, омин, омин, ё раббил аламин. Хуш омадед, ҳамакаса, дӯстони азиз. Чӣ ба занг намезана? Вай се рӯзи иди дигардак мекуна. Куҷо занг мезана ба? Саломат боша. Во, акам, табрик, Худо умри дароз, тани сиҳатияшон. О, қории Қуръон шава бачаҷоншон. Омин, омин, ё раббил оламин, бирахматика ё раҳмони раҳим. Мактаб мерава, меоя, китоб мехона, кори хона мекунад. Вақт надорад келинат. Дӯстои азиз, як 7 минути дига қаттон суҳбат мекунам, эфирро мекушам. Салом, Малина. Малина меме. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, Малина. Ҳама каса хуш омадед, дӯстои азиз, як бори дигар. Лайкора монен, дӯстои азиз, лайкора монен. Бахилӣ накунен. Кадоме кор мекунен дар Фаберлик, бинависе. Апаҷон, бовар кунен, ай сараш ҳамиҷа будум. Шумо ина мекушум. Часп меоина, чашм гуфта будум, ки ҳами ним соат мера, намера, мечаспа, гуфта будум. Ина ай сар шид эфир чӣ хеле. Ба фикр ми дуюм эфир шид, чӣ хеле шид. Хоҳари Валӣ, вай больница да Золотая Нива аст. Акай Расул, ҳо. Ҳо, часпид. Интернет тарифитон. Шумо ай шаҳр дурен? Шумо ай шаҳр дурен? Моро гуфтаиста бошед, мо дар шаҳрем ку. Не, ӯ кира апамона гуфтаиста бошед, намедонем. Ин эфир ай сар шид, чӣ хел шид? Ё шумо дар мо эфир истода будед? Не, ҳамо. Не, ма да ай сар нишон додиста. Хай, ҳама каса хуш бошед, соз бошед. Раҳмати калом барои омадагиётон, барои дастгириётон. Гуфти гапҳои хоҳармон, ки ай аввали эфир ма ҳозир мекушам, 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 гуфти, ҳозирам накушти. 45-ум лайк 45 лайку 8 одамай. Инамада 13 одам шид, 44 та лайк. Акай Расул дар ручной вокзал. Салом алейк, Каром Қурбонов. Хуш омадӣ, Каром. Ва алайкум ассалом. Хай ҷамбас кардане. А фаҳмо хоҳар вале. О, ака ҷамбас мекунем. На ҷамбас мекунем, мегем одам бисёр меша барои мо намози асрам шидай мекушам ша. И дафъа ани хай мегум Малина. Алайкум салом. Хуш омадед. Акай Солеҳ, сози хуби. Апа монен, соатотон бисёр меша. И Каром боҷа ё не? Ҳо, ам боҷа тай. Не, монем бест. Интернет бахай, яке интернет мо худаш ба худаш мурд. Бахай. Нав аҳволпурсӣ дорум, акай Солеҳа. Нав дидӣ шуда? Ай хурсандӣ та хай одам хурсанд меша, хай бо чӣ хелае хой. Шукронаи Аллоҳ, Расул сози, саломатиё хубай. Язна боҷатай. Ба фикру мардашон чақчақ кардаиста будам, ма гуфтум давай бидавед эфир. Боҷата қати хоҳар. И акай Расул аз ҷиноҳои тарсондан буд. Акай Расул сабр салом гӯен. О, хоҳари моро салом гӯен. Расул муборак шава, меҳмони нав. Алҳамдулилло созем, акай Расул. Колор созай мега. Саломат бошед, акай Солеҳ. Иншалло саломатон мерасонам. Каром, кай бирем Тоҷикистон охи туй каяй? Эфир шумода одам соз меомадай, туфтуф чаш нараса. О, Малина, мода бисёри ба аида бисёр меомад. Мо пухтупаз мекардем, ай 20 зиёд меомад. Хай пухтупаз намекунем, барои ҳамун кам меояд. Барои ҳамун ма бо ҳамун хоҳиш ҳамун ядташ эфир ку эфир ку барои ҳамун хоҳиш ҳамун эфир кардам набошам. Мода эфир нахла яке яке мембара. Воҳ, Малина, бо тоҷикиро ёд гирифтӣ. Мо да инам хеле эфир яке яке мембарам. Мо эфир мекардем да о дар интернети созмон 4 соати эфир мекардем. Э, намонен, акай Расул, ман метарсам. Исмаилик ай куҷо ёфтӣ? Расул додар. Охири ҳамин моҳ ина тӯй будай. Малина хай бо мехонда ҷинон мегрезанд. Ҳамин эфирда қариб 2 соат мешавад. Баъд чанд соат метатон? Ина фақат 10 одам буд, 20 соат зиёд метиҳад, баъд 2 соат бишавад. Насиб боша. Насиб иншолло. Гап дар саломатӣ. Воҳ, агар не билет гирем. Ҷамбас кард. Оҳ, бигиред. Ина ҷамбас мекунам, баса як. Ида изо каштам, хай гуфтам. Бо хай бигӯ, бой. Иҷа аҳамият додум, я одам кабутакай. Ам я одами кабутаки шӯй май. Ҳамуро кулӯша нагирифта будам, дигарора гирифта будам, дигарода кулӯш дода наметонам. Ма и бега мепарам Тоҷикистон. Худо сиҳату саломат биёӣ. Акаи Расул, сабр ҷавоб шава, гӯен ман мебаравам. Биёед. Алло нигаҳбон боша, ма бирафтам. Майлаш, дар паноҳи Худо бошед ҳама каса. Хандам гирифта. Ҳоли бо яке намекушум, мегӯям саволтона ҷавоб медиҳам. Не, дӯстои азиз, ҳама каса тӯй биёед. Ин ҳами Каром Қурбонов шаваршавандаи хоҳар май. Иншолло ки тӯя биёед ҳама касаи даф. Афаҷон, я чӣ пурсум? Бупурс. Бупурс ки мекушум. Мекушум эфира. Роҳи сафед. Бупурс, Малина. Хоҳари валӣ, гап нест, охи номерои якдигартона гирен, биёем бирен, охи худшон тоқаҳанда хона фақат. Ҳами имотонда номтон Манижаҳай ки? Ҳо, ному Манижай. Манижа ҳамроҳева. Ё ки Манижаи холӣ боша, Манижай. Дар болош сурати духтар май. Майдак, Фаризай. Дар друзья друзья дида бошед, правильно дидагӣ. Ҳамун маем. Ма друзья друзья дам видеомо мепартом. Аямуҷа агар омада бошӣ. Ё ки дар космос. Майлаш хай ҳаматон да ма асрхонӣ рафтам. Майлаш хай Фарзон. Занг мезанам, гуфтам ту занг назадӣ. Иҳо. Анаму маем. Анаму духтарам дар болошай маем. Метавонӣ лайк мондаам бигирӣ, Малина. Акай Расул, майла ма хидмам рӯзи дароз сабр биёя, охир хунам. Фарзона холамшона салом бугӯ. Ваҳ, и Фарзонаи Хуршедам ҳамиҷа будай ку. И Фарзона хоҳар маяк дода Расул, хоҳар май. Насиб боша туя мо. Ба видео када мепартам. Майла мемонам. Паноҳтон ба Худо.